оғози чорабини мо ҳамин гуна буд дар майдони алоҳида. Ва албатта мо инҷо ғолибонро муайян кардем. Албатта ҳайати комиссия муайян кард. бо қарсакҳои шумо истиқбол мегӯем дӯстони азиз. ғолибонро дар варзиши дастхобонӣ ғолиб гардидан Дустмурод Шарипов. Дустмурод Шарипов, победитель состязаний по армрестлингу. ҳамчунин дӯстони азиз, барои супоридани туҳфа раиси раёсати Душанбесити банк Хуршед Ақдодов даъват карда мешавад, то ин ки туҳфаро ба ғолибон супорад. Друзья, под ваши аплодисменты давайте встретим героев нашего вечера. Поздравляем вас с победой. Удивительно, что за этим красивым пиджаком таится спортивная фигура. Поздравляем вас. Муборак бошад. ҳамчунин инҷо бандкашӣ баргузор гардид, албатта бо чеҳраҳои шинохта. ва дар инҷо мо ғолибонро эълон мекунем. аз гурӯҳи блогерон ғолиб гардид. албатта даъват мекунем ғолибон дар номинатсияи бандкашӣ Сино Соҳибов, Юсуф Собиров, Ғолибшон Мусоев ва Саид Шукуров. Бо қарсакҳои шумо даъват мекунем ғолибонро. Марамат. Поздравляем целую команду, которая выиграла в состязании перетягивания каната. ва албатта барои супоридани туҳфа ба ғолибон директори генералии ширкати ватании Сиёма Толиб Маҷидов даъват карда мешавад. Марамат. Команда силачей, которая выиграла в перетягивании каната. як тараф месем. дар ақада бале ҳама чемпиони дар бандкашӣ. Поздравляем победителей, друзья. Что-то какие-то тихие аплодисменты. Давайте громче. Ташаккури зиёд. Муборак бошад. Барои ғолибон як қарсаки баланд мезанем. Очень достойные подарки мы подготовили от нашего партнера Rabex, поэтому всем победителям состязаний достанутся очень ценные призы. Переходим к следующей номинации. мо қайд кунем пеш аз ҳама. Дуруст қайд кардед ки ин туҳфаҳо аз ҷониби мағозаи варзиши Rabex буд ки барои ғолибон тақдим гардид. Сарояндае ки суруди худро пешниҳод мекунад. ман фикр мекунам мо бояд дар бораи ин сароянда ҳарф занем, зеро воқеан нафаре аст ки арзанда. мо пеш аз ҳама ифтихор аз он мекунем ки нафароне ки метавонанд бо санъату ҳунари худ тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунанд. ин нафар воқеан тавонист. барои Фарух Ҳасанов як қарсак мезанем ва ба санъат даъват мекунем. Марамат. Приглашаем на эту сцену Фаруха Хасанова под ваши аплодисменты.